рӯзҳои 22-23 феврал дар маҷмӯаи варзишии шаҳраки донишҷӯёни донишгоҳи миллии Тоҷикистон чемпионати Тоҷикистон оид ба куштингирӣ баргузор гардид. Рақобатҳо аз рӯи 12 вазн, 7 вазн миёни мардон ва 5 вазн миёни бонуон сурат гирифт. нерӯсанҷиҳо дар чемпионати имтиҳолат дар вазнҳои 60, 65, 71, 78, 86, 95 ва ҷамъи 95 килограмм миёни мардон ва дар вазнҳои 52, 57, 70, 78 ва ҷамъи 78 килограмм миёни бонуон доир шуд. Федератсияи куштингирии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо Кумитаи кор бо ҷавонон варзиши назмаи Ҷумҳурии Тоҷикистон чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба куштингириро баргузор намуда истодааст, ки дар ин ҷо наздики 300 нафар варзишгарон аз тамоми манотиқи кишвар иштирок намуда истоданд ва дар ин ҷо чӣ хеле ки дар рақобатҳо муайян гарданд, дар рафти рақобатҳо бисёр чеҳраҳои нави варзиш пайдо гарданд ва мо масъулини Федератсияи куштингирии Тоҷикистон бо мақсади дарёфти чеҳраҳои нави варзиш ва муайян намудани узви дастаи мунтахаби кишвар ҷиҳати иштирокашон дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ чемпионати мазкурро баргузор намуда истодем ва фикр мекунам, ки ин чемпионат боз як барои дар оянда муайян намудани узви дастаи мунтахаб ва яъне ки муайян намудани بهترین‌های کشتیگیری رو در سال 2025 نشان می‌دهد. حال این مسابقات کشتیگیری سال به سال داره در رشد میکنه. ما مسابقات قهرمانی آسیا رو داشتیم 2 سال قبل برگزار شد. سال قبل مسابقات قهرمانی جهان رو داشتیم و از در واقع در برنامه‌های فدراسیون جهانی هست که مسابقات قاره‌ای رو برگزار کنه برای هر قاره جدا و هر قطعه جدا و در واقع اینکه روز به روز گسترش پیدا میکنه که این در واقع همت کشور تاجیکستان بود که این ورزش رو به عرصه بین‌المللی معرفی کرد و به هر حال به یک نقطه رسیده این ورزش که باید روز به روز ازش حمایت بیشتری بشه که در سطح بین‌الملل در بیش از 160-170 رشته که دارن به صورت بین‌المللی دارن کار میکنن جای خودش رو پیدا کنه و به زودی به بازی‌های آسیایی یا بازی‌های المپیک راه پیدا کنه. ҳамасола дар чемпионати Тоҷикистон оид ба куштингирӣ теъдоди иштирокчиён ба маротиб зиёд мешавад ва ин хуб аст, ки рақобатпазирӣ дар чемпионати дохилӣ зиёд мегардад. баъд аз ҷаҳонӣ шудани куштини миллӣ ва баргузор шудани аввалин чемпионати ҷаҳон оид ба куштингирӣ сафи варзишгарон дар минтақаҳо низ ба тадриж зиёд шуда истодааст. чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, таги 2 рӯз шуд ки дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон рафта истодааст. ба ин мусобиқа ҳайати куштингирои минтақаи Рашт ба як тайёрии ҷиддӣ ҳузур овардаанд, ки чуноне ба шумо маълум аст, дирӯз дар вазни 60 килограмм яке аз паҳлавонони беҳтарини минтақаи Рашт Муҳаммад хоҷазода Искандар дар вазни 60 килограмм ва дар вазни 71 килограмм Одиназода Муҳаммад Мусо ба вохӯриҳои финалӣ баромаданд. мо кӯшишу ғайрат менамоем, ки дар ҳамаи вазнҳо аз минтақаи Рашт паҳлавонони хуб баромад кунанд. аз минтақаи мо Мулло Раҷаб Халифаев, ки чемпиони ҷаҳон гашт дар ин намуди мусобиқаи куштингирии миллӣ, ба ҷавонони мо як рӯҳияи баланд дод, ки минтақаи мо кӯшишу ғайрати худшро ҷавонон бисёр кунанд. дар ин мусобиқа 17 нафар паҳлавонҳои суғдӣ, ки барои инҷо омадан мо байни якдигар марҳилаи дуюм марҳиларо гузаронида беҳтарин паҳлавонҳоро ба ин мусобиқа сафарбар намудем. бонувон дирӯз иштирок намуданд, аз вилояти Суд қариб 5 нафар буданд. мутаассифона ки ҷоизадор шуданд, натавонистанд. хеле хуб иштирок карданд, хеле хуб
муҳорибаи хуб нишон доданд. афсӯс ки ҷоизадор шудан натавонистанд. албатта духтарон ҳам ҳастанд аз ҷумла. дар рӯзи аввал рақобатҳо аз рӯи 3 вазн миёни мардон ва 5 вазн миёни бонуон доир гардид ва ғолибон муайян шуданд. дар рӯзи дуюм бошад ки озмоиҳо аз рӯи 4 вазн дар вазнҳои 78, 86, 95 ва ҷамъи 95 килограмм миёни мардон доир гашт. рақобатҳо бисёр ҷолибу диданӣ сурат гирифт ва талошҳо дар ҳамаи вазнҳо барои унвони қаҳрамониро ба даст овардан зиёд ба чашм мерасид. бисёр рақобатҳо дар ин рӯзи дуюм бисёр ҷолиб буд, алахусус дар вазнҳои 87 вазнҳои боло. албатта ки бисёр як рақобатҳои ҷолибам шуд. дар ин ҷо чеҳраҳои нави варзишам пайдо гардид ва фикр мекунам ки ин як майдоне ҳаст барои дар оянда муайян намудан дастаи мунтахаб ва барои иштирокашон дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ва муаррифии давлату миллат аз рӯи намуди куштингирӣ. рӯзи дуюми чемпионати Тоҷикистон оид ба куштингирӣ бо рақобатҳои муқаддамоти оғоз ёфт. нерӯсанҷиҳо дар ҳамаи вазнҳо пуршида ҷараён гирифт ва паҳлавонони муваффақ марҳила ба марҳила роҳашонро ба даврҳои асосӣ ҳамвор намуданд. албатта ки дар дил хоҳнамуди варзиш мухлисон барои варзишгарон як қувваи иловагӣ ба ҳисоб меравад гӯем ҳам хато намекунем. дар мусобиқаи имрӯза ҳам теъдоди мухлисон хело зиёд буд ва дар ҳама ҳолат дастгирии онҳо ба варзишгарон рӯҳияи дигар мебахшид. рақобатҳо бениҳоят шаффоф бо суръат гузашт, пешравӣ дида мешавад. лекин барое ки ҷавоно ба мақолаҳои баланд расанд, дастгириҳои молиявиам дар кор аст аз ҷониби масъулин. ба ҳамаи ҳамо бурдбориҳо иқболу овру муваффақиятҳои баланди варзиширо тамоно мекунем. рақобатҳои бо шиддат рақобатҳои нағз гузашт. боварӣ дорем ки дар оянда ҳамин ҷавоно ба қуллаи баланд мерасану давлати моро дар асаи байналмилалӣ муаррифӣ мекунанд. зиёда аз 30-40 бону дар мусобиқаи имрӯза иштирок карданд ки яке аз нишонҳои пешравии гӯштини бонуон дида мешавад. боварӣ дорем дар оянда бонуҳои мо ҳам дар арсаи байналмилалӣ давлати моро муаррифӣ мекунад. вақте ки ҳар як чорабине ки дар сатҳи ҷумҳуравӣ, сатҳи байналмилалӣ баргузор мегардад, доваро вобастагӣ дорад ки метавонанд доваро ин чорабиниро дар сатҳи баланд баргузор намоянд ва метавонанд дар сатҳи бисёр паст. чӣ хеле ки мебинем гӯштингирӣ дар як сатҳи баланд баргузор гардидааст. мо кӯшиш мекунем ки дар оянда чунин чорабиниҳо дар сатҳи ҷаҳонӣ, чемпионати Осиё ки дар ин сол тибқи нақшаи федератсияи байналмилалӣ тибқи нақша баргузор бояд гардад. мо омодагии дастаи мунтахаба дар ин чемпионат муайян менамоем ва ба чемпионати ҷаҳон, чемпионати Осиё ки имсол ба нақша гирифта шудааст, роҳхат пайдо менамоям ва дар оянда кӯшиш мекунем ки сатҳу сифати довариро дар сатҳи баланд баргузор намоем ки ягон шӯъба, ягон дар назди мухлисон, дар назди роҳбарият масъалат пайдо нашаваду чорабиниро дар сатҳи баланд баргузор намоем. дар мусобиқа доварони соҳибтаҷрибаи Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон бо касбияти баланд нерӯсанҷиҳоро ҳакамӣ намуданд. инчунин дар ҳолатҳои баҳсбарангез тариқи наворҳои видеои қувваозмоиҳо санҷида мешуд ва бо касбияти баланд рақобатҳо баҳогузорӣ мегардид.
дар ин мусобиқа зиёда аз 30 довар, яъне ки дар умум 30 нафар довари техникӣ, доварони болои гилем, инчунин 6 довари дараҷаи байналмилалӣ ки дар ин ҷо мо дар ин ҷо доварӣ кардем. як чизро қайд намоям ки пеш аз баргузории чемпионати мазкур мо ба доварон курси омӯзиши довариро меомӯзонем. сифати довариро мақсад дар сатҳи байналмилалӣ бо чӣ хеле ки мусобиқа байналмилалӣ шуд, бояд довариам дар сатҳи байналмилалӣ мақсад баргузор гардад, доварӣ кунанд. аз чӣ хеле ки дида истодааст, ба ҳар як қувваозмоиҳо як довари байналмилалӣ ва ду довари ҷумҳуриявӣ, ду доварои дараҷаи як дар ин ҷо доварӣ карда истодаанд. мо гуфта метавонем ки имрӯз аз худи дохили ҷумҳурии Тоҷикистон 6 нафар довари сатҳи байналмилалӣ номнавис шудааст ки ҳама доварони ҷавон ва доварони фаъол мебошанд. баъзами доварони байналмилалӣ боз мо 20 нафар довари сатҳи ҷумҳуриявӣ дорем ки хеле дар ҳолати хуб доварӣ мекунанд. ба ин нигоҳ накарда боз 3 довари назоратӣ бо иштироки мутахассиси ҷаҳонӣ Куруш Хусравёр ва худи ман дар наворҳои такрорӣ шишта ҳар як партофт, ҳар як амал кирдорҳое ки паҳлавонҳо дар дохили гилем мекунанд мо ба нақша гирифта баҳогузорӣ менамоем. дар вазни 78 килограмм муддаён барои ғолиб шудан хело зиёд буд ва аз миёни 33 иштирокчӣ Қоим Шукронов, Сайраҳмон Қодиров, Муҳаммад Шариф Наҷмиддинов ва Абубакр Боқиев тавонистанд ки бо шикаст додани ҳамаи рақибон ба марҳилаи нимниҳоӣ роҳ ёбанд. барои ба финал баромадан Қоим Шукронов бо Сайраҳмон Қодиров ва Муҳаммад Шариф Наҷмиддинов бо Абубакр Боқиев сабқат намуданд. дар натиҷа Шукронов бо Наҷмиддинов тавонистанд ки дар баробари рақибонашон пирӯзӣ ба даст оварда ба финал бароянд. финали вазни 78 килограмм бо рақобати ду тан аз паҳлавонони номошно Қоим Шукронов ва Муҳаммад Шариф Наҷмиддинов ҷолибу диданӣ сурат гирифт. рақобати ин ҷуфт бисёр пурҳаяҷон ва бо талошҳои ҳарду оғоз ёфт. дар ин нерӯсанҷӣ сараввал Қоим бо бартарияти имтиёзи бадан пешсаф шуд ва ҳама интизори ғолибияти ӯ буданд. лекин дар идома Наҷмиддинов тавонист ки бо кӯшишу талошҳояш ҳунарнамои арзанда нишон дода ғолибиятро ба даст биёрад. лозим ба ёдоварист ки моҳе қабл ин ду чеҳра дар марҳилаи ниҳоии чемпионати Тоҷикистон оид ба кураш рӯбарӯи якдигар қарор гирифта буданд ва он ҷо низ Муҳаммад Шариф пирӯзиро соҳиб шуда буд. дар як моҳ бори дуюм аст ки дар вохӯрии финалӣ қуввозмоӣ менамоем ва Шукронов хоҳем яке аз варзишгорони хуби Тоҷикистон ба ҳисоб меравад ва сабаби бурди ман дар ин аст ки ман саҳару бегаҳ машқу тамрин мекунам ва мушкилиҳо мекашам ва мушкилиҳо дар ини машқ мекашам ва метавонам ки дар ин чунин мусобиқаҳо сазовор ҷои аввал гардам. чуноне ки шумо мушоҳида кардед ва тамошо кардед, бо Шукронов хоҳем хело ба як бадан ман бохта истода будам ва тавонистам ки дар дақиқаҳои ахирон ғолибиятро ба даст оварам ва ман машқу тамринамро бо чанд маротиба зиёд менамоям ба назди устодам Ҳукматов Рауф. албатта ки ҳар як варзишгар орзу дорад чемпион шавад. манам инчунин орзу дорам ки парчамбардори ватани азизи миллат гардам. варзишгарони вазни то 86 килограмм дар чемпионати имсола 23 нафарро ташкил медод. аз ин миён муддаён барои ғолиб гардидан зиёд буд. аз ҷумла Ҳақназар Назаров, Мусохон Ғаниев, Ҳайдар Саидкабирзода, Раҳматуллобек Фарҳодов, Муҳаммад Иқбол Тошев, Амроз Раҷабов ва нафарони дигар барои касби зинаҳои ифтихорӣ талош карданд. баъд аз қувваозмоиҳои зебои паҳлавонон билохира Ҳақназар бо Ҳамроз ба даври ниҳоӣ роҳ ёфтанд. рақобати ниҳоӣ миёни ин ҷуфт дер давом накард.
و در دقیقه دوم قوزموی حق نظر توانست که پیروزی را صاحب شود. همینطور در سال 2025 حق نظر نظرов برنده نشان طلا، امروز رجبov برنده نشان نقره و مصطفی غنیев با محمد اقبال تاشев برنده نشانهای برنجی این وزن شدند. با گفتن نماند حق نظر سال گذشته هم اولمپیاد را در این وزن صاحب شده بود. سال 2025 برای من بسیار باورور آغاز شد. در اولین چمپیونات تاجیکستان از نمود گشتنگیری توانستم که بر 5 حریف خود دست سازوار جای اول شوم و راحت پیدا کردم که در چمپیونات آسیا در دولت عربستان که برگزار می‌گردد با همراهی استاد سنت الله رسولov تمرین‌های خود را زیاد می‌کنیم که در این چمپیونات آسیا پرچم دولت عزیز ما را بلند برداریم. رقابت‌ها میان پهلوانان وزنشان 95 کیلوگرم خیلی جالب دایر گشت و 16 ورزشکار برای به دست آوردن مدال طلا میانی هم سبقت نمودند. برای راه یافتن به مرحله نهایی اسرائیل رحیمov و اولوغبک رحیمov توانستند که هنرنمایی شایسته نشان دهند و به فینال برآیند. ماه قبل این جفت در فینال چمپیونات تاجیکستان اوید به کورش هم رقابت کرده بودند که آنجا اولوغبک رحیمov غالب شده بود. این نوبت باشد برای جبران کردن از باخت قبلیش. اسرائیل توانست با آزمایی جالبش در برابر اولوغبک پیروزی را مال خود نموده و گرفتن نشان طلا شرف یافت گردد. در میان سنگین وزن‌ها برای عنوان قهرمانی را به دست آوردن مخلصان شکر محمد میر محمدov را مدعی می‌دانستند. رقابت‌ها در این وزن از مرحله 4 یک نهایی آغاز یافت و تلاش‌ها نیز برای غالب گردیدن از جانب همه اشتراکچیان زیاد بود. بعد از تلاش‌های زیادی پهلوانان سنگین وزن شریف نظریف با شکر محمد میر محمدov توانستند که با شکست دادن همه رقیبان و فینال راه یابند. رقابت نهایی میان شریف و شکر محمد دیگر دوام نکرد و پهلوان شهر کلوب توانست که در لحظه‌های اول قوزمویی با یک حرکت جالبش رقیب را دشمن زمین بیارد و اولمپیاد را مال خود نماید. سال قبلی هم میان سنگین وزن‌ها شریف نظریف عنوان قهرمانی را به دست آورده بود. مشق‌های دسته‌جمعی خود را خوب گذرانده بودیم. مشق‌ها در یک روز در 2 بست می‌گذشت. تیاری جدی دیده بودیم و با خود باوری داشتیم. بار سوم می شود که من با رقیب فینالی خود با شکر محمد میر محمدov پای هم غالی میبرایم. همه این از مهنت است. مهنت رو زیاد میکنیم. رقابت ها همش خوب گذاشتن. یگان رقیب من رقیب سوس نبود، همش خوب بودن. رقیب یکمی من از فیض‌آباد بود که زیاده از 140 کیلو وزن داشت. دوم رقیبم از شهر نویه توبه مرکز بود. او را مغلوب کردم و سوم رقیب من از ولایت سوف بود که تگ 170 کیلو وزن داشت و او هم توانستم غالب برایم و در فینال با شکر محمد میر محمدov خوشبختانه توانستم که غالب برایم. آمادگی‌های خود را خوب می‌بینیم در آینده تحت مربیانمان ظریف نظریف، عارف نظریف، سهراب عبدالرحمنov، تیمور رحیمov در یک روز 2 مرتبه مشق میکنیم و کوشش میکنیم که پرچم تاجیکستان را بلند برداریم و سرود ملی جمهوری تاجیکستان صدا دهیم. چقدر که ما شاهدی حال گشتیم امروز در چمپیونات جمهوری تاجیکستان باری اول است که شماره تخمینا 300 نفر ورزشکار از روی 7 وزن میانی مردان و 5 وزن میانی بانوان آزمایی نمودند که معلوم گردید که در هر یک وزن غالب و
ҷоизадорои арзанда киҳо ҳастанд. мақсад аз баргузор кардани мусобиқа муайян намудани ҳайати мунтахаби гӯштингирӣ дар соли 2025 ба ҳисоб меравад, чун дар давоми сол баргузоршавӣ дуюмин қаҳрамони Осиё ба нақша гирифта шудааст. мураббиёну роҳбарияти Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон дар талош ҳастанд, ки варзишгаронро барои иштирок дар қаҳрамони Осиё омода намуда сафарбар намоянд. дар минтақа дар 5 ноҳия дар ҳамаи ноҳияҳо варзишгоҳ, залҳои хуб тайёр шудааст. мураббиён Парвиз Ҷобирзода дар ноҳияи Тоҷикобод, дар ноҳияи Рашт Саидо Сафолов, дар ноҳияи Нуробод ҳамчунин мураббиҳои хуб. умуман дар ҳамаи ноҳия мураббиҳои хуб тайёр кардагием, шогирдои хуб доранд. ба гилеми варзишӣ онҳоро оҳиста оҳиста таъмин карда истодем, ба либосҳои варзишӣ ба гӯштингирии миллӣ таъмин карда истодаем. кӯшиш ғайрат менамоем, ки чӣ камбудие ки дар оянда бошад, ба ёрдами президенти Федератсияи гӯштини миллӣ Бегиҷонзода Лоиқ Бегиҷон ва котиб Саидхоҷаев Абдулло чӣ камбудие ки бошад бартараф менамоем. дар пеш ният дорем ки чуноне ки дирӯз дар кушодашавӣ эълон карданд ки кадом паҳлавоне ки дар ин ҷо агар ҷоизадор шавад ба мусобиқаи чемпионати Осиё шуда мегузарад, роҳхат мегирад. мо дар оянда ният омода мешавем ки дар чемпионати Осиё иштирок карда парчами Тоҷикистонро баланд бардорем. албатта ки аз рӯи нақша чорабиниҳои Федератсияи ҷаҳонии гӯштингирӣ чемпионати Осиё оид ба гӯштингирӣ дар яъне ки 6 моҳаи дуюми сол ба нақша гирифта шудааст. албатта пеш аз баргузории чемпионати Осиё ҳатман як машқи дастаҷамона гузаронида мешавад ва ғолибон ва ҷоизадорони чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳатман як яъне ки қувозмоии интихобӣ гузаронида мешавад, ки баъдан сафарбар мегарданд ба чемпионати Осиё. аз лиҳозе ки фосила хеле дароз аст, на кам аз 7 моҳ 8 моҳро дар бар мегирад. аз ҳамин лиҳоз тими мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистонро зарур аст, ки боз байни худ ки ғолибону ҷоизадорони чемпионатро як қувозмоҳои интихобӣ гузаронад ва тими асосии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар як вазн, яъне ки як нафар интихоб намояд. умед бар он мебандем, ки паҳлавонони мо дар чемпионати Осиё дар соли 2025 метавонанд ба мисли аввалин қаҳрамони Осиё ва аввалин қаҳрамони ҷаҳон ҳунарнамои арзанда нишон дода номи Тоҷикистон ва парчами Тоҷикистонро баланд мебардоранд.